дар доираи баргузории чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш паради ҳарбӣ баргузор гардид. дар ин тадбири ҷашнӣ садҳо нафар ҷавонмардони ноҳия, хизматчиёни ҳарбӣ, ҳайати шахсии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва афсарону сарбозони захираҳои сафарбарӣ, яъне муҳофизони истиқлоли ватан, марзубуми давлати соҳибихтиёр ва ҳомиёни қонунияту тартибот ҳамчун нишони ифтихори баланди ватандорӣ дар ҳама ҳолат омода буданд баҳри ҳифзи марзубуми меҳан ва гиромидошти дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии давлатӣ саф оростанд. масъулини ноҳия зимни баромади худ ҳамагонро ба ин муносибат таҳният гуфта бо ёдоварӣ аз дастовардҳои истиқлоли давлатӣ иброз доштанд, ки дар раванди корҳои созандагӣ дар ноҳияи Вахш низ садҳо иншооти гуногуни иқтисодиву иҷтимоӣ ва маишиву хизматрасонӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст, ки ин ҳама тадбирҳои андешидашуда баҳри таъмини зиндагии шоистаи сокинон равона гардидааст. сипас бо фармони комиссари ҳарбии ноҳия паради ҳарбии ҷашнӣ оғоз гардида раванди онро сокинону меҳмонони ноҳия бо ҳисси баланди ифтихори давлатдорӣ тамошо карданд. воқеан ҳам истиқлоли давлатӣ дар таърихи давлатдорӣ ва сарнавишти миллати тоҷик гардиши куллӣ ба вуҷуд оварда оғози марҳилаи нави давлатдориро поя гузошт. имрӯз насли хештаншиносу худогоҳ ба хубӣ дарк карданд, ки истиқлолият нишони ҳувият ва озодӣ, ифтихор ва номус, рамзи саодат ва асоси бақои миллати соҳибихтиёру соҳибватани тоҷик аст. тавре аз иштироки фаъоли сокинони ноҳия дар паради ҳарбӣ маълум гардид, имрӯз ҳар як фарди худогоҳу хештаншинос ин неъмати гаронарзишро бо тамоми ҳастии хеш ҳифзу гиромӣ дошта, пайи рушду пешрафт ва боз ҳам баланд бардоштани нуфузи кишвар камари ҳиммат бастаанд. маҳз бо дастгирӣ аз сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сокинон дар ҳама гӯшаву канори мамлакат сола сол ба дастовардҳои назарраси меҳнативу истеҳсолӣ ва ободониву созандагӣ ноил гардида истоданд. воқеан ҳам дастовардҳои кишвари маҳбубамон дар ин фосилаи кӯтоҳи таърихӣ шаҳодати равшани он аст, ки халқи мо бо ҳиммати баланди созандагиву фарҳангпарварӣ ва инсондӯстиву таҳаммулгароӣ ҳама гуна мушкилотро паси сар намуда ҳамеша ба сӯи пешрафт ва ба хотири ободиву тараққиёт саю талош мекунад. истиқлол барои мардуми шарафманди тоҷик имконият фароҳам овард, ки ихтиёри давлатдориро ба дасти худ гирифта ба сӯи зиндагии осуда, эъмори давлати демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ роҳи васеъ кушояд. соҳибистиқлолӣ ба мардуми шарифу заҳматқарини Тоҷикистон рӯҳи нав бахшида, сатҳи худшиносӣ, эҳсоси ватандорӣ ва ифтихори миллии хурду бузурги кишварро ба зинаи нав бардошт. таи даврони соҳибистиқлолӣ миллати кӯҳанбунёди мо бо таҷрибаву собиқаи давлату давлатдорӣ марҳилаи тақдирсози расидан ба сулҳу ваҳдати миллиро паси сар кард ва дар шоҳроҳи амалӣ намудани нақшаҳои азими созандагӣ, ки ҳадафашон бо тақдири наслҳои имрӯзу оянда пайванди мустаҳкам дорад, қадамҳои устувор гузошт. қобили зикр аст, ки ба шарофати истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ барои амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии миллатамон аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар ҳама гуна заминаҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. сокинони заҳматқарини ноҳияи Вахши вилояти Хатлон бо азму иродаи қавии давлатдорӣ дар раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ камари ҳиммат баста баҳри истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёду сохтусози 342 адад иншооти гуногун таъинотро ба нақша гирифтаанд, ки дар татбиқи ин барномаи мушаххаси ободонӣ баробари маблағҳои буҷавӣ ҳамзамон саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ низ арзандаву назаррас арзёбӣ мегардад. истиқлолият ин неъмати бебаҳо буда барои ҳар як давлати миллат қиматтарин дастовард мебошад ва моро зарур аст ки ин дастоварди миллиро бо як ҳамчун гаҳвараки чашм нигоҳ дошта нагузорем, ки нохалафе ба истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллии мо халал ворид кунад. тантанаҳои идона дар ноҳияи Вахш идома дорад. сокинони ин ноҳия азм доранд, ки минбаъд низ раванди корҳои созандагиро вусъат бахшида баҳри зиндагии босуботу ҷавобгӯ ба талаботи замон шароитҳои заруриро фароҳам созанд. имрӯзҳо дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Вахш тантанаҳои ҷашни истиқлол идома дошта, сокинон бо фараҳу шодмонӣ аз ин ҷашни пурифтихор истиқбол менамоянд. таварали соҳибназар, Парвизи Сафар аз ноҳияи Вахш.